ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, худованд нигаҳбон боша. Хостем дар як бора суҳбат кунем. Бародари азиз, шумо дидестем ки ҳамин саршавиши ҳамин вирус ай Хитояй бози қариб дар тамоми ҷо паҳн шидестай. Мегӯянд ки дар Москва нестай, дар дигар ҷош нестай, дар фалон ҷош нестай. ира ки медона, ҳеҷ ка гаранти дода наметавона. Ира Парвардигор худаш медона. ба ҳамон хотир, бародарои азиз, ҳама як тавсия шумо да, вақте ки дар метро медроем, бародаро, ҳамин як медицинский ҳамон маска дасти ҳамонро мехарӣ, ҳадиват мекунӣ, гаштан мегирӣ, ё ки дар автобус шиштанда, ё ки дар бозоро савдо карданда, чӣ дар раҳони боша, фарқш нест, дар куҷои бошӣ набошӣ, ин вирус ҳамин планалада он қадар безебиш ҳаместа ки ҳамин чӣ воздух будастай. Хай представед кун ки зайли меқабидаед, худа дарак намеёфтай. Ягон ҷо дард намекардастай ки шуй бо ҳис кунӣ ҳамиро хатиаби. Ба ҳамон хотир бо эҳтиёт бошен ҳамин корҳо, бародаро. Ана дуо кунен, ҳамин видеоро паҳн кунен. Мақсад ҳаст модарое ки дар бозоро савдо мекунанд, ҳаст хоҳарои апое ки, бародарое ки дар метроҳо бисёр мераванд меоянд. Ҳамин ҷои талпавои дам хеле ҷода шиданашани мумкин ай. Як ҳамон медицинский ҳам хеле чӣ мекашӣ, кичое мефорад, рафтан мегирӣ. Баъд ай продуктҳони бо эҳтиёт бошем, бародаро. Мақсад гуфтестанд ки мисол дар банано ани бисёр ҳастай, ай гӯштани мешавад. Мисол ҳар як чиза, ё ки гӯшт мехаранд, ё ки чизе мехаранд, ҳамонро шушта тоза карда, мақсад ҳамонро бихӯриш бо нағзай. Бирёниш мекунӣ хишту, ҳамонро истеъмол ки кунӣ бо нағзай. Ба ҳамон хотир, бародаро, бо эҳтиёт бошен ҳамин корро. Ана дуо кунен, ба якдигар бифаҳмонем ки мақсад хеле чӣ дар Тоҷикистон боша. Мо якҷо медонем ки дар Тоҷикистон ози ҳастай ё ки нестай. Ба ҳамон хотир Парвардигор худаш медона. Шояд ҳамин кор пеш шида бошад, чандин тиш рафта бошад, ҳарсин тит шида бошад. мисол ҳамин кор баъд фаҳмиданд ки на чандин тиш ки мурда гӯши сайраша гирифтанд, мақсад границаҳоро маҳкам карданд. Ба ҳамон хотир ҳамин корро эҳтиёт кардан дар кор. Худованд нигаҳбонтон бошад. Худованд ҳамамонро нигаҳ дорад.